дар яке аз коргоҳҳои маъруфи ҷумҳурии Туркиё раисе буд бениҳоят бо кибр, бо ғурур, ҳатто муносибати хуб бо кормандони худашро надошт. Кормандон аз доштани чунин раис хело нороҳат буданд, вале бо раванди зиндагӣ наметавонистанд ки муқобилият нишон диҳанд. ҳатто бо саломи кормандон раиси бо карруфар, раиси бо ғурур ва раиси худписанд алек намедод. дар миёни онҳо як мӯйсафеде ки чун худ 40 сол дар курсии раисӣ нишаста буд иштирок дошт. аз муносибати ин ҷавон яъне раис нороҳат шуда дар охир барои ӯ гуфт: писарам, фаромӯш накун, ин курсие ки ту ҳоло дар инҷо шиштаӣ, ман 40 сол шиштам ва ин курсӣ барои ягон нафари мо абадӣ нест. раис аз шунидани ин гапи пирамард хело ғамгин гардид, вале медонед, доғҳое ё кортҳое ки ба дили дигарҳо зада буд, инҳоро ислоҳ кардан намешуд. пас ин як дарсест барои рӯзгор. ҳамагони мо бояд мутобиқ ба ин раванд зиндагонӣ созем.